чун шумо дар солҳои иттиҳоди шӯравии собиқ ҳам фаъолият доштед ва ҳоло дар солҳои истиқлол чӣ фарқияте дорад барои эҷодкор? асар ки навишта мешуд, вай асарро муҳокима мекардан дар вазорат, як-ду маротиба гаштаи баргашта дар иттифоқи нависандаҳо, сипас дар театр, дар худ совети бадиӣ ва ниҳоят дар охир дар ҷамъомади коллективи ҳунармандон. муқоиса мекунам ин замона рӯзе ки вай асар аллакай вазорат ба ёки совети бадиӣ театр ба месупоранд, баъд мо чун як одами канора, чун тамошобин ҳунармандои ҳамин театр ки вақташ ба чӣ хеле мо муносибат мекардему, чӣ хел дар як дек меҷӯшидем ва амалӣ чӣ чизҳо мешуд, баъд мо тамошо мекунем, тамошобин барину, баъд ҳам хел маъюс шуда мебароем, барои ин ки мегӯем вай сатҳ нест, талабот ба ҷавоб наметиҳад. Дар ин лаҳзаҳое ки чанд сол ягон нақш диянагар, на танҳо ман, аксар ҳунармандони хусусан бо таҷриба, хусусан занҳо асар мегиранд, ҳама мардҳо, ҳатто баъзе асарҳо ба ягонта симои зан нест. мехостам як суол бикунам ки замоне ки муҷассамаи Ленин дар маркази шаҳри Душанбе барчида шуд, шумо як ба нишони эътироз суханронӣ кардед ва ҳатто талаб доштед ки онро баргардонанд аз номи гурӯҳе аз ҳунармандон. он ҳодиса чӣ гуна шуда буд? акнун ман вақте ки телевизион тамошо мекардам, ҳама телевизион тамошо мекардему, дар ҳайрат будему, гунг мешудему, кар мешудем ки ин чӣ воқеа рӯй додааст ки ин хеле корҳо ногаҳон яку якбора. мо ҳеҷ дар ҷаҳон ин чизо набуд, аввал Тоҷикистон ба сар зад ку ин чиз. вақте ки ман дидам, ман бовар накардам ки нахуд ки Ленин, хай мана рӯзномаҳо ба навиштагӣ ку саҷда мекарданд 70 сол. вай чӣ бадӣ кардааст? ҳайкали вай чӣ бадӣ дорад ки ҳайкал кати мубориза барад. агар ҳайкала ин хел зери по карда нест кунанд, яъне ки одам ҳеҷ аст. вале маълума, мо огаҳӣ дорем ки солҳои ҷанги бародаркуши Тоҷикистон ҳамзамон дар хонаводаи шумо мусибатҳое рух дода буданд. шумо метавонед дар бораи он ҳарфе бигӯед баромон? кунун бисёр барои ман сангин аст. ман рости гап намехоҳам дар ин хусус гап занам, барои ин ки шумо нағз медонед ки духтараки ман ҳамроҳи шумо мехоҳам як мактаб ба хондетон. вай чӣ хел духтар буд. ёдаш бахайр. ёдаш бахайр. ман то ҳол мана 22 сол мешавад, ман фикр мекунам, ҳар сол ман сола ҳисоб мекунам. дар ин 22 сол ҳамон онҳое ки куштор содир карданд пайдо нашуданд, онҳоро пайдо накарданд. дар як мусоҳибаи ахири шумо як нав гилаи шумо аз мақомота хондам ки шумо чанд нафар мондаин, вале эҳтироми шумо ба ҷо оварда намешавад. онҳое ки мутасаддӣ ҳастанд ҳамин роҳба, ана онҳо вазифашона дар вақташ иҷро намекунанд. ин барои фарҳанг, барои ҳамаи ин чиз бисёр зарур аст. хеле ташаккур маълума барои суҳбат. муваффақу комёб бошед.